салом алейкум подписчикони азиз. Бо як се сармоли дига барои шумо пешкаш менем бародарони азиз. Навори нав тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед, подписатсия кунед бародар дар канали мо. Ина бо як моли шведӣ пешкаш менем номери 1. Мол дар ҳолати хубай бародарони азиз бибинед, попари хуб дора, сифаташ хубай мола, ҳамаи шароитош дар ҷошад. ина бародар сари мол, моли поча бландаки хушрӯай, ҳамаи ҷоша бибинед бародарони азиз. ина и тарафи рости мол, моли дароз будааст. мол молчаи хубай барои мол кардан. касе ки насиб карда бошад мол кунад, ояндааш ҳаст. насли хуб метиҳанда ё бародарони зотанда зот. моло қарор дорам бародарони азиз дар шаҳри бохтар. номерои телефони мо 917 38 98 78. дар ин номеро ватсап имо ҳаст. ина қафои мол бародарони азиз, метавонед ки занг бизанед, бипурсед, харидорӣ кунед. муомила доранд, муомилаи хуб менем. нархиш бародарони азиз ин мола 13000 сомон муомила дорад. ина бо ай тарафш мегардем, бибинед попари ғавси хуб дорад. мегзарем бародарони азиз ба моли номери 2. ини дии мол бародарони азиз, и як ҳафта пеш дар навор гузошта будем ира. хеле бовар ки бисёр пирсидан ин мола. и дита будан амраша фурӯхтем, савдоши данғара рафт. хӯрдан ҳамаи шароитош аҳлиш беҳад моли хубай. сифати мол бовар ки дар зинаавали ина меқапем, ҳозир тамошо кунем мола, синяша ҳамаша меқапам. ина тамошо кунед. беҳад мола ки аҳлай хӯрдан ҳамаи шароитош дар ҷошанд. бародарони азиз, мола дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатуқарам савдо мешаванд. ини бародарони азиз, ин нархи ишам 13000 сомон. моло муомила дорам бародаро, доставка дорам ба тамоми ноҳияҳои вилояти Хатлон. ин мол ба филм ки ҳамин рӯз бовар ки ба қаталаб шудагиам, беҳад ишори хушрӯйда моло. ина ҳар диша тамошо кунед, бовар ки дар моло гап нест. гардани хуб доранд, моло дарозӣ дар дарозанд, попари хуб доранд, аҳли ҳамаи шароитошон дар зинаи авваланд. 13000 сомони ҳар ҳамин номер 1, номер 2 муомила доранд бародароно, доставка доранд. мезанем ба номери 3 бародарони азиз. ин мол назар ба ё майдатаре бародарони азиз. тамошо кунем, моли хушрӯакай, сорчам сорти хубай. ина қафош, ина бародаро қафои мол, чӯчакои хушрӯрам дорад. моли ғавсай. ина ай пешиш бародаро, хушрӯ тамошо кунед, мола ки ёша, ина ки попари ғавси хуб дорад. ин мол айни ҳол ба қаталаб шудагӣ, ростика ба қана дорем ки як бор дориш мекунем. беҳад моли хубай барои мол кардан, зотаки хуб метавад. ягон кас мол кунад насиб карда бошад. ина бародарони азиз, бо қафои мола бинед чӣ хел чоркунҷаи хушрӯи мол. нархи мола баланд намегем бародаро, 10300 сомони муомила дорад. номери 3. ина бо як борга тамошо кунед бародаро. як борига навор менем, мегзарем. ай номери 3 бо номери 2 мерем. ай яклаб тамошо кунед. ина моло беҳтарин моланд. худованд касе насиб карда бошад ки мол куна ёра, мол кунаву зот бигира. ина шведиш, ина қафош, чӯчакои дарози хуб дорад. хулоса гап ки молои намиё бародарони азиз, касе ки харидорӣ карда бошад, занг бизанад дар рақамҳои мо.
муомила дорем, муомилаи хуб мешавад. дар комментариёту хулосаи хутба бинависед бародарони азиз. Ягон камбудӣ аз тарафи мо бо шумо ислоҳ мекунем бародарон. Ҳар кас ҳар чӣ менависа, ҳар чӣ мега, и савдои бародарони азиз, ҳар як чизе ки аз тарафи мо боша мо ислоҳ менем бародарон. Камбудӣ боша, қимат боша, арзон менем. касе ки харидора дар якҷоягӣ ҳастешам ки бипурсам муомила дорам. Агар яктарам ки бипурсе бародарони азиз, ишам илоҷи ҳаст, ҳамаш дасти хидмат дар муомила менем. якҷоя боша бо хубтар. бародарон дар ҳаминҷо худоҳофизӣ мекунем то наврҳои оянда. Худованд нигаҳбонтон боша. Лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Успех кунед, харидорӣ кунед.